Муждан Бонуи тоҷик, шоир аз Улхайнар ва ки дар вазни то 63 килограмм баромад мекунад, дар даври ҳашяк ниҳоии чемпионати ҷаҳон бо варзишгари кишвари Кореяи Ҷанубӣ Чеонг Хидун баринг баромад. Шоирай 27 сола тавонист ки дар ин нерусанҷӣ аз худ маҳорати баланд нишон дода, ҳарифи 20 солаи худро ноком созад. Рақобат бо қарори доварон бо ҳисоби 3-0 ба фоидаи Шоир аз Улхайнар ва ҷам баст гардид. Ҳамакнун Шоир аз Улхайнар ва ба даври чоряк ниҳои чемпионати ҷаҳон баромад. Нерусанҷиҳои ин марҳила 16 май сурат мегиранд. ورزشگری دیگری تاجیک رو حفظ و حق نظر و باشد در دوری هشک نیهایی ناکام شد و از ادامه رقابت ها به نصیب ماند.